амири шогирдоте ки курси кора мегзарам баъди 12 моҳ чанд қадар метавонад дар як пул кор кунам? даход ёфтани одам якм дараҷа айхиди ҳаму худаш вобастагӣ дорад. мо дорем шогирдое ки баъди 5 дарси курси мо аллакай ба доходи худшон расидагиянд, лекин дорем одаме ки баъди тамом кардани курсам ба доходи худш нарасидагия то ҳозират дар болои диван ховай. Барои чӣ? асоси чизи барномасозӣ ай ҳаракати худи одам вобастагӣ мекунад. Агар мо ҳаракат накунем ба ягон чиз намерасем, ба ягон пул мул, ба ягон доход намерасем. Лекин қисми зиёди шогирдора мо ба пеш тела мекунем ки ай қафои зиндагии худшон шаванд. яъне ман дар назар дорам ки мо ҳам дониш метем, ҳам ай дониш пул кор кардан ёд метем. лекин истифода бар ё не ин кори ҳар як шогирдай. барои одамое ки сар карданиянд мо дар телеграм-боти худмон роҳнамои бепули барномасозӣ кардагием ки ту метавонӣ бидрои ҳамроҳ бигирӣ. Силкаш дар шапкаи профил.